APTG Two Boys Dazı Pardaje peši čašmiju Уже кандай як бул хиёнатка Уже омӯхтай даври мактабим буд ки дилим соҳиб шаёфт вақти нафас кашиданымда дилим дард меёфт чизеро ҳис кардам ман нахо ошиқ шида бошум ӯ мара девона мекард ба парондани қошаш ҳар саҳар гилда дастам пазмонию будам а дилим дига тоқат накард гуфтам дарди дилма ӯрам рад накард қабул кард ишқи мара касе саволум медод ки ра дӯст дошта гулнорара мегуфтам таол мегум ки мо ошиқи ӯюм як рӯз хоб дидам занам шидай гузаштай туюм не ки дер давом накард хобам якчанд минут буд кошки бедор намешидам гуфтам хилдам ба хил хиёл кардам талабаи молям мебинамаш дарса саҳар шида вида мактаб рафтам набудай дарсам ҳамиха фикрда фурӯ рафтам рӯзам бегашид хостам пеши хонашон бурам бинам шане ки наши занг задам телаш хомӯшай яке хидиш занг зад марам хома нақлиш кардам ӯрам ҳавас кард ҳамиха мо гузаштай байн ӯра ваъдакам ман мерам шаҳри ғариб интизоша бош сархам ман мерам кор мекунам миём ту мешай занам бо ягон кори хато накунӣ ту данам биданам яке ханда дар диломад ихе нагу майдиям чизе бугӯям ӯ меша нури ҷон нарозиям чақа вақт гузашт гапу шабам дигашид мада хабар додам ки гулнора бераши ай ба шашмо гузашта ки буд бовар накардам думо бад ватан рафтам ӯ дигашид ай дидам мада дига наздик намешид ӯ мегирехтай ма фаҳмидум ӯ парен дошта намехостай донама ай пишти ҳаром шида гум кардам озома ма гулнора гуфтам ӯ нагирифтам хештихтарма ай бай думо гузашт паренаш ойла дошид хосту бора пешум бия ӯ натонист наши чанди гуна шароӣ кард то дилма окна бо мара ноумед кна ғам дар дилам хокна солҳоле дига ихе намеша ман намехоҳам ӯра ӯ ба эҳсосум бозӣ кард интихоб кард дигара пардаи пеши чашми ӯ уже кандай ӯ як бор хиёнат кард даи кор омӯхтай мерава бо мияу ман мерам муҳаббат мехостам на бахти сиёҳи ӯ не ки медоне нӯ чӣ кард ба ҳаёт бозӣ кард мара шашмо дурдим хиёнатам кард